Ассалому алейкум, ҳамватанони гиромӣ, ҳамватанони олиқадр. Агар ки шумо дар эфир бошедон, мана дида истода бошед, ҷамъ монед ё ки ягон знак монед, ки ман бинам, ки шумо мана дида истодеду, связи мо нағз ҳаст, обратный связ ҳаст, ки ман дилам пур шавад. Имрӯз ман 10 минут дертар сар кардам, ба сабаби он ки нав маҷлиси вохӯрии президента мо буданд, президенти ҷумҳуриямон Эмомалиеви Раҳмон бо вохӯрӣ бо фаъолон, барои ҳамон ман нав омадам. Барои ҳама қадар ман камтарак дер кардам, то ба офис омада расидина 10 минут. Хеле хуб, хеле хуб. мехостам ки аз шумо як чӣ пурсам. Вақте ки суҳбат мекунем, ман мехоҳам ки шумо як культураи, як рафтори, маданияти, яъне ҳамин дар ҳамин вебинар, дар ҳамин прямой транслятсия гӯш кардану омӯхтана ёд гиретон. Барои ҳамон илтимос мекунам, вақте ки ман савол метиҳам, шумо ҷавоб диҳед. Вақте ки ман савол наметиҳам, ҷавоб нанависед. То есть ягон чизе нависед. Чива ки вай чат бисёриҳоя вай мекунад, фикраша парешонда мекунад, намемонад омӯхтанба. Намемонад. Барои ҳамон илтимос мекунам аз шумо ки муносибати якдигаро дошта, вақте ки ман савол метиҳам, шумо ҷавоб медиҳед. Саволое ба ҷавоб медиҳам ки вай саволо манфиатнок аст, вай саволо ба шумо манфиат диҳад, ба ман манфиат диҳад, ба халқи мо ба ман ҳамоно ҷудо карда, даруни ҳавай вибрат карда, ҷудо карда, саволе ба маъние ки ба манфиат ҳаст, ҳамон ба ман албатта ҷавоб медиҳам. Анакун имрӯз дар бораи чӣ мо гап мезанем? Корро аз болои худ, то есть чӣ тавр аз болои худ кор кардан дар кор? Аз чӣ бояд сар кард? Ин бисёр яке аҳама фаи муҳимтарин аст. Як мавзӯи муҳимтарини, мавзӯи қимтарин аст. Накун барое ки ин чизе ки дар ҳамин мавзӯъ бисёртар суҳбат кунем, дар ҳамин мавзӯъ ман суханои хуб гӯем, мехоҳам ки шумо диққат карда гӯш кунед ин вохӯрӣ. Ин вохӯрӣ беҳтар, вохӯрии қиматтар аст. Масалан, худатон ба савол диҳед. Ман хулоса омадам ки бисёр одамо ягон вақт аз худашон намепурсанд. Аз худашон просто пурсонам намешаванд. Аз худатон як бор пурсон шавада пурсед ки ҳамин одамҳо чӣ хеле умр мебаранд? Бисёртар одамое ки шумо мебинед. Одамҳо зиндагӣ мекунанд, чӣ хеле ки орзу мекарданд, чӣ хеле ки орзу доштанд, ё ки одамҳо зиндагӣ мекунанд, как получается, чӣ гум тоҷикишба, чӣ хеле ки шароит позволят кунад ваёба. Администрация чата, дорогие мои, отключите чат. Дорогие мои, администрация, пожалуйста, выключите чат, пока я буду говорить, а потом мы его включим, когда надо. Вот. Ман ёрдамчиён бисёраш аз офиси Баймода, центральный офис ки ҳастанд, ваё тоҷикӣ намедонанд. Барои ҳамон ман русӣ гуфтанам дар кор ки во фаҳманд. Ана якуми саволе ки ман мехоҳам ки шумо дарк кунеду, ҳис кунеду гӯед, ин чи одамҳо зиндагӣ мекунанд, чӣ хеле ки орзу мекарданд аз кӯдакиёшон, ё ки чӣ хеле ки ҳамин ҳаёт ва ӯ позволят кунад, чӣ хеле ки, то есть как мечтали или как получается. Мана ин хел да. Бисёр одамо, агар шумо диққат карда бинед, он хел зиндагӣ ба сар намебарад, чӣ хеле ки орзу мекард. Бисёрҳо ҳамин хел зиндагӣ карда истодааст ки ҳамин чӣ хеле ки ҳама ҳаёт вай ба шанс дода истодааст, ҳамон хел зиндагӣ карда истодааст. Ин сабаби оне дорад ки ҳаёт шанс наметиҳад инсонба? Не. Ин ҳамин хел сабаб дорад? Не. Ин хел сабаб надорад. Дуюм саволе ки ман мехоҳам ки шумо худатон ба тиҳед. Шумо ягон бор ҳаётатонба ягон хел кӯдака дидагӣ ҳастед ки мегӯяд ки ман калон шавам, камбағал мешавам. Ман калон шавам, неудачник мешавам. То есть як одами тамбал мешавам, бахил мешавам, дӯзд мешавам, наркоман мешавам. Шумо ягон вақт ҳамин хел ягон кӯдака вохӯрдагӣ ҳастед ҳаётатонба?
ки гуфт ки ман ё парвардигоро ман ба ёрдам кунед калон шавам агар шахсе беманфиат шавам. ман гумон мекунам ки не. ман бисёр кӯдакҳо қати дарс метиҳам, ман ягон бор ҳамин хел инсона во нахӯрдиям. Ҳамин хел инсоне ки гуфт ки ман орзу мекунам ки калон шуда шахсе беманфиат шавам, прожить просто жизнь как никто. Ҳамин хели инсона ман надидиям. Ягонта надидиям. Не ки вақте ки одамо кӯдакиш ба ҳаст, умон орзу дорад ки калон шаб шахсе муваффақ мешавам, шахсе баобрӯманд мешавам, шахси маърифатнок мешавам, илмдор мешавам. орзу мекунам, сарватманд мешавам, хизмати халқ мекунам, хизмати падару модар мекунам. Ин кӯдакиш меин хел орзу мекунад. Не ки вақте ки калон мешавад, ҳаёт тамоман дигар хел мешавад. Сабабаш чист? Агар ки мо гӯем ки тақдир, ин дурӯғ аст. Чиба? Значи ҳамаи одамо тақдираш ба камбағалӣ астме. Анакун одамои муваффақ бисёранд, одамои номуваффақ бисёранд. Одамои неудачники много или успешни? Одамои муваффақ бисёр ё ки одамое ки ҳаёт ба худаш наёфтааст бисёр? Одамое ки ҳаёт ба худаш наёфтааст ва яҳо хеле бисёранд. 80% одамо, 90% одамо ҳаёт ба худаш ёфта наметавонад. Ин сабаби оне надорад ки тақдираш аст ин. Не, ин сабаби оне дорад ки абболои худаш кор намекунад. Вақте ки одам абболои худаш кор намекунад, медонед, доимо гумон мекунад ки ҳамин муҳит, шароит, мана ин чизое ки ҳаёт ба шуда истодааст ку, ин чӣ гум беруна, ҳаёти беруна вай ба якебе не по силам. То есть одам гумон мекунад ки ман зӯрам намерасад ки ин ваяман настоящема имрӯза ҳаётама дигар кунам. Одамо фақат худаша жертва ҳисоб мекунад. Вақте ки майни сари одам қабул кард ки ман чӣ кор мекунам, хай ин аз дасти ман чӣ мебиёд, ин ҳамин хел ситуатсия, ҳамин хел ин ҳаёт, ҳамин хел гуфта ки вақте ки одам худаш бо ҳамин хел вақте ки тасдиқ мекунад, ягон вақт майни сари вай роҳи наҷоти ин мушкилота намековад. майни сари вай наоборот, вай ба гуфтан мегирад мушкилия, зиёд кардан мегирад мушкилия. ба вай нотавон шуда рафтан мегирад. Мана мисол, чизи оддӣ мегӯям. Агар ки хоҳед ки депрессия бафтед, депрессия гуфта чӣ мегӯянд? Зиқ шуда депрессия бафтеду худатон ба боваритон гум шуда, тарсатон зиёд шавад, ҳамин муддати 20 минут то 40 минута шишта гӯед ки ҳамин ҳаёти ман дилам бар ин не, ҳаёти ман дилангим бар ин нашуд, кори дилангим ба наёфтам, зане дилангим бар ин зан наёфтам ё шавҳари дилангим бар ин наёфтам. Тақдири ман бад будааст, ҳамин пешони ман сахт будааст, ман ғариб будиям, ин ғарибӣ ҳамин хел будааст. Ман ҳамин хел шиста агар ки 20 бор, 30 бор, 50 бор такрор кунед ку, бовар кунед шумо ҳамин хел депрессияда меафтед ки ҳарчуту психолог шумо аз ин депрессия баровардан наметавонад. вақте ки одам худаш ҳамин хел чӣ ба қаноатманд карду ҳамин чӣ ба худаша убедит кард, медонед чӣ мешавад? вай гумон мекунад ки ман тамоман роҳи наҷотам нест. баъд чӣ мешавад? вақте ки вай худаш ба уже ҳамин чиз қабул кард ки ман роҳи наҷотам нест, баъд чӣ мешавад? майни сари аввал доимо ҳамон мушкилия дидан мегирад. анако ҳар чизе ки майни сари шумо дидан гирифт, ҳамон чи қувват гирифтан мегирад. шумо дидаги бошед шишаи вай аст ку ин хел акси офтоба ҷамъ карда як нуқта бо ин ба эҳсосот вай шуд, куш шуд, баъд ин ба воображение, тасаввурот, эҳсосот, диққат, ҳамаи фикронатон ки ҳамон барафт, айнан анамун вай озахсӯзона ки ҳамон шуои офтоба ҷамъ карда дар як точка роҳӣ мекунад ки дар мегирад алоф, айнан ҳамон хел мешавад ҳаётатон. баъд медонед чӣ мешавад? баъд ҳамон чизе ки шумо убедит кардед худатона, ҳамон чиз зиёд шуда омадан мегирад. анакун мо медонем ки майни сари одам ҳамин хел аст ки ҳар рӯз шумо дар бораи ягон чи фикр кардан мегиред, ҳар сари секунд, ҳар сари минута дар бораи ягон омадан мегирад.
бинед. барои ҳамин қадар бояд ки шумо аввал худатонро ҳамин чизро тайёр кунед, настраиват кунед ки аҳа, ҳар чизе ки аз беруни ҳаёти ман пайдо мешавад, инфляция аст, мушкиле аст, як чиз аст, агар ҳамин ҳаёти ман аст, ман бояд худам ғолибият кунам ин чизҳоро. кадом вақт ба шумо ғолибият кардан метавонед? ҳамон вақте ки шумо болои худатон кор кунед, худатонро тавоно кунед, характератонро бақувват кунед. шумо ба савол, ҳамин одамое ки муваффақ шудагӣ ҳастанд, одамое ки успешни шудагӣ ҳастанд, ҳамино им просто повезло, что ли? фикри шумо қатӣ. Просто ва ё ба Худо ҳамту додасан, дигаро ба надодас, ва ё ба ҳамту додагӣ. Не, ин хел не. Бародари азизам, ин хел не. барои ҳамин қадар аз чиз кардан дар кор? Аз кор аз болои худ.